ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. умедворам ки ҳамагӣ сеҳату саломат ҳастед. имрӯз барои шумо ширкати беҳтарини атомиро тавсия медиҳам ва мехостам шуморо бо ширкат шиносоӣ кунам ва ба кор даъват намоям. агар ба касе писанд биёяд, марҳамат ба рақамҳои рӯи экран нависед. Компания Atomic чист ва чӣ гуна ташкил ёфтааст? Ҳозир ман барои шумо ба пуррагӣ маълумот медиҳам. Бо диққат бошед. Компания Atomic корейский компания мебошад ки 15 сол дар Корея, 5 сол дар Русия ва соли 2021 инҷониб дар Тоҷикистон низ ном баровардааст. Президенти ин компания Пак Хан Гел 8 сол дар 8 намуд маркетинг планҳо, яъне ки дар сетивои бизнесҳои гуногун кор кардааст ва хулоса баровардааст ки мардуми оддӣ наметавонанд дар сетивои бизнес, яъне ки дар тиҷорати онлайнӣ расходӣ зиёд кунанд. Ва худаш хулосабарорӣ карда ҳамин компания Атомиро ташкил кардааст ки дар он маркетинг план тарзи кор кардан бениҳоят осон. Дар 6 моҳ як бор харид мекунед, тамом. Шумо бо ҳамин тариқи команда ҷамъ кардан ба маош мебароед. Расходи бениҳоят кам, доходи хуб. برای هر یکی شما کمپانی اتمی رو توصیه می‌دیم. مرحمت دخترو. پروداکسیون کمپانی زیاد نیست، 10-20 هزار تشکیل نمی‌دین. پروداکسیونش کم است ولی کمی با معنی برای داخلی روی، برای حامله‌داری، برای همه نمودی کسلی‌ها قریب که در کمپانی محصولات وجود دارند. مرحمت دخترو. قدم‌هایی که کار کردن می‌خوان، برای رقم‌های روی اکران نویسید. همکاری می‌کنیم. باوری دارم که از همکاری با ما پشیمان نمی‌شید. دخترای عزیز، انا اینجا творческий беспорядок منو ببینید. حاضر варенье تیار می‌کنم. уже ин панҷум ё шашум патокаш. инҷа бошад тифтел омода карда истодам. инҷа выпечка як намуд тайёр мекунам. сметана гирифтам барои гарм шуданаш. инҷа бошад равғана аз мисарубка гузарондем. инҷа ҳоли варенье саҳари пухтагӣ ман ҳозир бояд банкаҳо варезам. инҷа бошад хӯроки нисфи рӯзӣ омода карда истодам. ана михел духтарои азиз, ман картошка бирёна беҳад дӯст медорад. дина пухтагӣ будам бо хоҳиш кардан ки картошка бирён кунам. имрӯз тухм кати мекунам. дина вай кати буд, мурғ кати буд, имрӯз тухм кати. чо хочеш? духтаро, инҷа деликатеси мо пухта истодааст. ҳасиб мегӯем мо, намедонам дар дигар минтақаҳо чӣ мегӯянд. ҳасиб аз рӯдаҳои мол. духтарои азиз, инҷо компот омода карда истодам. чихел ки гуфтам ҳар рӯз кам-кам 2 банкагӣ 4 банкагӣ варенье 4 банка тайёр кардам ва имрӯз компот аз олу, слива, апелсин ва зардолу, абрикос. ва ҳозир барои красота, барои фасон кардан 4 донагӣ земляника илова мекунем. ин банкаҳои 3 литра духтарои азиз. ман чӣ гуна компот мекунам? ҳозир оба мерезем духтаро. оба мерезем ва баъдан 20 дақиқа меистад ҳамин мевакати кришкаш пӯшидагӣ. 20 дақиқа пас аз дига оба мерезем, меҷӯшонем ва дуюмбора уже маҳкам мекунем. дақиқа меистад ва баъдан обаша мерезем, бори дигар меҷӯшонем ва дуюмбора уже шакар илова мекунем ва маҳкам мекунем. инҷо бошад духтаро келинакам торт омода карда истодааст. торти медавик ва аз аввал то ба охир барои шумо навор кардем. марҳамат тамошо кунед, комментария нависед, лайк монед, дастгирия фаромӯш накунед. тамошобинони гиромӣ, инҷо мехостам барои шумо як хоҳари моро муаррифӣ кунам. ин хоҳари мо Мариямҷон ном доранд. каналашон бо иштиҳо ном кардагӣ ва аз ҳама ҷолибаш Мариямҷон нав ба ширкати Атомӣ номнавис шуданд. ба командаи ман, ҳамроҳи ман ҳамкорӣ карда истодаанд ва ногуфта намонад ки Мариямҷон дар дигар ширкат кор мекарданд ва он ширкатро тарк карда ба ширкати мо таваҷҷӯҳ карданд, яъне ба ширкати Атомӣ. мумкин духтаро ба худ суол медиҳед ки барои чӣ шахсе ки дар дигар ширкат муваффақ шудагӣ ба ширкати Атомӣ омад? барои он ки духтарои азиз, ширкати Атомӣ имкониятҳои беҳад васеъ дорад, харидҳои маҷбурӣ надорад, балҳои шахсиятон намесӯзад, кор бениҳоят осон аст. шуморо низ духтарони азиз ба командаи ман даъват менамоям ва дар якум комментария канали хоҳари моро
закрепить мекунам. марҳамат дар омада дастгирӣ кунед, лайк монед, фикрҳои худа нависед духтарои азиз. тамошобинони гиромӣ, апаву хоҳарони азиз, ана соҷида торта тайёр кард. ҳамаатона анами хел келини беҳтарин ба худованд расонад. шукрона карда акнун пагоҳ имрӯз дер шуд, торта проба мекунем. торт беҳад зебо шуд, ҳам аҷоиб ороиш дод. молодец. тамошобинони гиромӣ, дар ҳамин ҷо влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. То наворҳои оянда, худо нигаҳбони мову шумо бошад. оиди кор марҳамат ба рақамҳои рӯи экран нависед. корра ба пуррагӣ мефаҳмонам. кори беҳтарин аст духтарои азиз дар ширкати атоми.